jungle. салом алейкум бародаро иш суҳбатшо бо ҷонон ва олибе қарора короче бо ҳамроҳи ҷонон ва акай парвиз и барномаи суҳбатшова ма ва акай парвиз пеш мебарем ва дар барнома ҳамихе одамо пайдо мешаванд мақсад ҷонон чандин одамо мо чақчақ мекунем яка савол метам ма мобайни гапода мумкини барнома камтар дер бурае ама баъди чақчақшови рустам рост инҷо овардем ша гирифтем овардем шинондем хезондан шишт чақчақ хуш омадед салому алейкум имрӯз дар барномаи суҳбатшоу ман ҷонот бо ду кас барандаҳо номи чӣ буд нитор карамазан ови мара бутае ови ҳами яки ҷо бурден я тафлаги 5 литра бикум короче ҷонон хуш омадед дар барномаи мо ба фикрм тамошо кардаги барномаи мо рости гап не чӣ ба ҳогу барнома дадур саломат бошӣ як савол дорам та сразу хеле айни обичный савол сар мекунем барои ки саволот далиштага агар ҳами подписчикот мухлисот биган ки на мисол ти худ YouTube канал дорӣ биган ки ҳами мо ҳама видеота ҳама чӣ видео мепартоӣ 100,000 просмотри мекунем 100%. Мисол ами аудиторат ами чиза ба гардан мегирад баъд неки гуан ба як шарт ту полни сар формаи тоҷикӣ румол мебанди агар гуан сари ҳар як видеота мо қали мекунем 200,000 агар ки биган ки киртаи тоҷикӣ пӯш румолка ва ҳар як барномае ки ту либоси тоҷикӣ дорӣ 200,000 просмотри чӣ банай мекунӣ ба чӣ байхе мақсад бе 200,000 намекунӣ мекунам просто кам мекунам не мада неудобно и то ҳамура мага ма бикунам ку барам и чиз ай таҳти дил намешавад дуруғакӣ мешава фаҳмид барои 200,000 поэтому лучше сразу ам хали қабул мекунанд медонанд масалан не ман хали против нестам нашуд киртаи румол просто мада некомфортно ба гапзании ма одам бина киртау румола бина ку я бора дилиш хунук мешавад тоҷик духта лучше ма марҳамат саломат бошӣ барои ҷавоб як саволи дига вақте ин барномаи рустамшова тамошо кардам ин чақчақшои рустама лола вақти қатъи қори мирзо маҳмуд чизи баҳси вазбин кард ту якам хали коксоди грехти чӣ ба чӣ сабаб шуд чӣ кор шуд ягон занг задан ёки тарсиди медитатсия кардам яке дез шуда инҷа не реалан ҳамин додоша ҷонон мегрези ҳам хас чӣ ба мегрези чӣ гап ма талхам рости гап кафид ай саволи лола ай гапи лола барои ки ман гандашу мебинам хали се мо давай кун ман медонам ки допустим мо надорем и хали знание и хали информация ранги ваё ва мо набояд и хали ма я допустим мара бишонам шейх кати ма дар кашава 10 сол хе без перерыва хаш спорит мекунам дилшод кати бишонам любой ними блогер кати любой кати одамое ки ма уже дорум я чи общий кати амо а ё общий ма ҳеч надорум ма метарсим хали чиза ба хастам ҳуй хурдум фаҳмиди ки гапи лола камтар хато буд как ай тараф ислом тарсиди ҳамин чиз ма ганда тарсидим ай гапи лола ба худо қасам бетаб тарсидим ан хастам ҳуй хурдум вақти ту биромадӣ амуҷа якум випускда вақти якум випуски садои умед омада буд тра чӣ гуфтаа дар рӯи ту нури шайтон мебинам рӯи шайтон мебинам гуфта буд шайтон мебинам дар рӯи ту ана му гап да ки гуфта ия садои умед гуфта буд ба випуски дигаришта вообще дига навошта қори мирзо маҳмуд омада буд ба гуфт ки ман ҳамин гапи садои умеда розӣ нестам барое ки гап агар намедонам кади накади нашуд ҳамин гап чӣ гуфтани садои умеда мақсад гапша нахостам мақсад хато зади гуфт нашуд нисбати ҷонон пишти тура гирифт короче ду сабаб шид ман рафтанам да ман омадам сразу гуфтам одамое ки нарафтаги будам барномада вақте ки офис биромадам сразу ҳамҷода гуфтам ки мирзо маҳмуд я хеле гап мезанад ки ман ихалӣ мешавам ҳавоӣ мешавам яхе ширини не яхе ширини яхе ширини тарзи гапзаниш шеър хонда чизе хонда кон ҳамҷода ку инам халӣ шидам
Осака якумш сабабш ҳамун буду лола мада основной причина шуд ки барои ин мекор ман хеста рафта метавонам ай хеле да байни барномае ки одам гап зеста мада ганда гап зани Мирзо Маҳмуд маъқул шид да чиё маъқул шид басавод буд барои ман намедонам басавода ҳазорон бор басавод охиён ман ҳақ надорам озуи вайора судит канам як бор дига гуфтаста ки равияи вай дига буд равияи ман дига короче садои дузах вақте ки ҳамҷода гап зеста буд садои умед ба гуфти шумо я хеле гап мезана ки мақсад умеда гӯш мекунӣ фикр мекунӣ ки ҳамамон дузахием короче ҳамамон мемурем иш короче вай ҳаромай иш ҳаромай нафаскашӣ ҳаромай гапзанӣ ҳаромай ҳамаш ҳаромай анамун рӯз Мирзо Маҳмад гап зеста кума Маҳмуд мада да чиё приятно буд ба бекамера бисёр чи гап зеста буд ки ман хеле мада форид гапош фаҳмиди мада приятно буд ки гӯш кунам барои он хести мақсад рафтам омҷода ба мара омадан гуфтан ки Мирзо Маҳмуд пишита гирифт ман хирсон шудам хеле хирсон шудам гуфтан маба дар ҳамун барномаи Рустам намедонам чӣ гапи чизе шуд ки ту Рустам пурсиде ки мумкина қурат кардан як гапи қабеҳ задиша баъд дар комментариҳо хондем ки ҷонон дар интернет видео буромада ҷонона задагиян ховай задаги рош хун меган одамои шайх хапидиянта задиянта қалтабастиянат ҳамун видео диди дар интернет хуни ховида замин баъди ҳами шайх тоҷика қурат кардиян харид мало того что ман у видеора дидим у видеора ман худам специально бировардагиам ман у видеора фикр карда бировардагиам у видео аз отрезаки аз як серияи кинои Мирзоай ва ман ҳамаша расшод гирифта партофтагиам барои чӣ барои он ки ман вақте ки мақсад ғарибӣ рафта будам ямоҳа агар даёдтон боша ман фикр кардам ки тамоман на блогерӣ мекунам на ягон чӣ тоҷикистон меям мақсад бас мекунам ҳамара ки ютуб ма мақсад айбайн бурдум инстаграм ма удалит кардам хеле гап чапа шудам ва мардум мара гум кард ва вақте ки ман омадам ман фаҳмидам ки ман наметавонам бе ҳеҷ чиз ман бояд обязательно як рӯз дақан як барнома кунам ин даранам ко анам хали шудеса буд ки ман чи хамир наштам одамо фикр кардам ки ман мурдам наверно чӣ хел рэперо мехоҳанд рэп хонанд мақсад ту хости ки ҳамун чиза кунӣ ҳо ман чи хеле уже дар даранам монда ҳастам хеле чизаки ки ми хорида меистава ки ман бояд акун барнома кунам гуфтаги барин ба вақте ки не савол бахшиш ҷавоб кантар ус рафт ҳамин роста то чӣ андоза роста кира меган задиям ба комментариҳо хондам ки ҷонона зада одамо ман видеора специально бировардагим ба вақте ки пеш ҳамин барномаи охирон қати Мирзо Маҳмуд шон шайх қати рӯбарӯ шудем гап зеста будем гуфт ман гуфтам ту номусут мемонад оз қати ма гап зести ма тара ҳақорат кардагием ки гуфт эхай у шоуай ку гуфт фаҳмида ки ман гуфтам ма берун ай шоу ма тара на самом деле ҳақорат кардам ту мада противни гуфтам ки ҳамҷода гаш гуфт ки короче гапомам хали чи хеле ки грех ҳозир мегирам ам хали вай кард ки ма давом додам гуфтам ягон чи ай дастат намия на ба гапзанӣ на ба ягон зурӣ на ба ягон чи ягон хел зурӣ ту намераса ба мара шоҳид доштем Рустам буд қатимон бо якду коргари рептиҷӣ лола буд намедонам ма уверенам ки инами ҳазору як комментатораю ҳазору як душманмаю ягон таш хали намеояд дух намекунам халим бикунам тем более ки шайх я одаме ки допустим шайх агар ту мара тамошо кардаста боши ту медонӣ ки ма дар рӯ мегапам мегӯям шайха питпитакаш дар вақти камера гирёшавӣ мешава мехора он прекрасно эти слова знает шайх ма дига аввал рафтор мекардам хидмати шайх ма қати шайх рафтомад доштам мо қати одами зур будем мақсад ҷура будем ай Россия занг мезад 20 минути гап мезадем қатиш валекин омад ва ма фаҳмидам ки мақсад и вообще дига одам да и ма фаҳмидам ама у меня такой характер аст ки одам нафорам ако любой кас медонад чи эмигрантка тия чи лиҷика тия чи любой кас ман нагла мегӯям ки хеброям ҷай се каса бад немиям не бисёри одамо ҳастанд хеле роли рӯбарӯ шудагӣ ҳастам ки дарош мегӯям и вай мақсад ҷонон и дуруғай ман хостам ин гапа фаҳмам дуруғай чиза ма барои худам медонистаму хостам мардам ягон кас дух намекуна мара чақа бишава шар бесоиб нест бародаро ин кадре ки да ҳама нависанд ҷонона қабдиян задиан ман дар чанд ҷо дидам ин кадри соли 2017-18 буда кинои Мирзо да бо мардум хиёл шуд ки одамои шайх қапидиян калтак бастиян задиян та мақсад намхеле хай давоми барнома мерем бародаро ҷонон бо ма савол метунем та файк намедонам чӣ ба савол надодеста ма савол дорам мақсад саволи ма беҳад интересне барои чӣ мақсад ҳами лақабот бировардан ҷонони лав чӣ ба ҷонони калар не шайх бироварда буд тамом
шайх бировар Тамом. барои ҳамин ту баъдиш мебинӣ не ма вақте ки шайх якум бор видеоша бировардаги бисёри баъд кадомира видео кардаги ҳамаш қачи гапош қариб рехтагиян ма ба шум да директш наистагим ки ма тра поддержка мекунам ма одаме ки юмора қабул мекунам это все прекрасно медонам ки нашуд марам прикол кунам ма ҳаракат мекунам ҳамун прикола бо ов бутам поэтому ма ҳеҷ вақт ма шайха дастгирӣ карда будам ва ҳам гап раф як камай лақаб ҷонон ҳама бизнесе. любой чӣ шидима ҳама бизнесе мақсад короче ман ҳамин саволаи ҷонон додестам рости гап ҷавобаша худ медонам ман мехоҳам мардум дар фаҳмонам ин бародари яктаи дига барои ки ин мо саволора ҳама вақт мо ягон казодаги нестая дар як ҷоем ҳамин саволае ки худ медонам ай комментариҳо мехонам ай видео мисол отрезка кардаган видеои тра ҷои интересша пафтаган ки ним хелия ман мехоҳам ҳавоя ҷавоб гардонам ман барои худмат фотоша медонам дар ҷо хондум он айсагиян ки ами ҳама дар видеои дишаи ҷононай ами вай айдоди худоя оили ки зур дишаиш метия ба фикри ман гирифтаган аниқда савол дагнес масад дишаи мадасу дишаи оили ки соз медодаша барои ҳамин ҳама видеои дишаида нисбат ба доди худо ҳархи ман фаҳмидам ман барои худам медонам ту мардум бифаҳмам ма бисёри вақта даже айдоди худо сум намегирам бисёри вақта ин охирон як ним сол вақте ки официально кор кунира бас кардам ма айдоди худо бисёри вақта просто такам хеле дӯстӣ гуфтасам ку ма хеле ганда одами дружелюбнеям хоҳам қад тварам бутавам ку дар камера ма қати одамои худ ҳаракат мекунам конфликт накунам ҳаракат мекунам дастгирӣ кунам ҳама вақт ва айдир шуда ма ягон бор на ягон сомон гирифтагиям на ягон гап чапи лишни кардагим ма ҳаракат мекунам одамои худӣ любой хел тағаббозӣ дар тарафи ма ҳастад мақсади неми ҳози уна братишка дар қафои камера иштагия комрон немо бага ки апаҷона неми номиш кастете ина ма арус маю ки неми братан ма реклама ки ма мумкин я бор бикунам ба чабуҷи кун ки я бори дига бугу хафат мекунам ма ҳама вақт ҳаракат мекунам дастгирӣ кунам одамои худма ҳозир гап да ҷавоб диҳам вақте гуфтӣ ки мара ҳама шум мебинад туда агар хатиам ба духтари зурум даёд бошам атра ягон 10-15 рӯз пеш наистам та ҷонон гуфтам чӣ ба тариқа духтари зури ма да хоб дуромад ягон гап чавне да тема гап задем намедонам чӣ тема буд гуфтам чӣ қа духтари зури чӣ ба ҳама тара шум мебинад савол задам чӣ ҳатве додӣ чӣ ба сари рӯз хали гуфтам аввал навистам туда ки мақсад горикам дар дига хоб рафти дамошавид талқат мекам вай мара айпеш намешиносам гуфтам ба фикр дар назари ман лишни тофтасидам ҷа ами фавек лишни боша дар комментария нависем ҳар ди намешмо лишни бинависем бародар вай мара ай камера мебинам ки дар камера бисёри вақто персонажа агар ман ҳозир дар камера нишон будам ки чӣ ба шумо комментарий менависам ин дили худма холӣ кунам ки бас кунай гуфта гирия кунам ку ҳамин дирини худма настоящего нишон будам мара ябора меҷиқан амнета нахрини нада анде мара шум бинан че мара жилет кунам ма аймайдаки он хали омадагим жилетит кунам жилет это значит дилшон бисузам жилет ба ман дига чӣ барои он қад ман шуморо амрӯз гуфта ки чӣ ба сари рӯз хали гапҳо мегӯям зих мекунед одама жилет мекунед намешиносам мара бисёри одама чӣ хеле ки воспринимать мекунам кадан гирам ма ба кори худам рафтестам ба зиндагии худам рафтестам мақсад 100% меня всё устраивает кому надо аввал одамара бетара воспринимали инами одам ту мешиноси мара барвақттар ака алишер мешиносама оли шумо вақто набуден ку вақте ки ман нав рептиҷи каси нав якум дуюм видеом биромадеста таги комментарията ягон калимаи соз набуд это ҳози это ҳози оста уже меня гапо кам шидеста ҳақорато уже мебини як кас ҳақорат кунад 10 кас бо налетат мекунад апаи ҷонуни мо тария гуфта поэтому мара уже оста любой чида одам я шахсият я дора ки хислати дора ки человек любой чида омӯхта шида метавонад любой чида яъне одам человек бародар чӣ гуфтанем ҷонон ҷон раҳмат ки ами рад накадӣ омадӣ мо миннат дорем ва чӣ саволое ки мо доштем ин суҳбатшо мехел буд ки ҳар ҷо савол медодем хуб кадӣ омадӣ раҳмат бародаре ки тамошо дорен бигем ки мо дофи дига кира биёрем дар барнома ва чӣ хели саволош битием ҳамҷа бинависем мо комментариҳоро қабул мекунем ва ҳазор раҳмат ҷонон ки дар барномаи мо омадӣ айна акай парвиз бо ягон чӣ бигӯ ягон чӣ хушомад тамом ха гап нест бародаро дар канали тоқи тв обуна мешем ва ҷонон тв дам обуна мешем агар силка шаёд мо наброрем дар он поён мемонем силкаи ҷонон каналаш обязательно дар описание ҳамеша дорем подписатсия кунед ба як канали варзишӣ ки шудагем олами варзиш канали худ мо дар бораи спорт дар бораи футбол дар бораи ҳама чӣ меша пашти силкаш дар комментария дурен
подписаться Короче, канал баин Ҷонон дабро аст. канал Ҷонон дарам руш давишки канал шуд. Канал Ҷонон неми рушда чиқен канал. Хай кам тар майда кай мақсад калай калонай не ки. Чисто чена кругленькими шалка крас. Audio Jungle.